бинандагони арҷуманд салом. дар ин нашри барнома дар бораи қарори Путин дар бораи мусодира шудани шиносномаҳои даъватшавандаҳо ба артиш, ҳар рӯз нобуд шудани як нафар дар садамаҳои автомобилӣ дар Тоҷикистон, баҳси мерос ва аз болои ҳамсари Ислом Каримов ба додгоҳ шикоят кардани писари собиқ президенти Ӯзбекистон ба даҳгонаи қадимитарин забонҳои зиндаву роиҷ дар ҷаҳон ворид шудани забони форсӣ, тоҷикӣ ва хабарҳои дигар мегӯем. Владимир Путин, раис ҷумҳурии Русия, қонуни ислоҳшуда дар бораи қоидаҳои берун рафтан ва ворид шудан ба ин кишварро имзо кард, ки ҳадафи онро пешгирӣ аз тарки ҷавонони синни хидмат аз Русия медонанд. Бар асоси қонун, ки рӯзи 13 июн имзо шудааст, мардони синни даъват ба артиш ва ё онҳое, ки аз хизмати алтернативӣ мегузаранд, бояд шиноснома ё паспорти хориҷии худро ба Вазорати корҳои дохилӣ ва ё маркази муҳоҷират супоранд. барои ин кор ба мардони 18 то 27 солае, ки қарори хидмати сарбозии онҳо қабул шудааст, 5 рӯз фурсат дода мешавад баъди эълони сафарбарии нирӯҳои иловагӣ ба ҷанги Украина. дар тирамоҳи соли гузашта даҳо ҳазор ҷавон қаламрави Русияро тарк карданд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд, танҳо дар 3 моҳи гузашта дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ ва риоят накардани қоидаҳои ҳаракат 88 нафар ба ҳалокат расиданд. ба ибораи дигар, дар давоми 90 рӯз дар саросари кишвар рӯзона 1 нафар кушта шудааст ва 2 ё 3 нафари маҷрӯҳу маъюб шудаанд. Саймумин Ҳасанзода, намояндаи раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ, дар суҳбат бо нашрияи Қонун ва ҷомеа гуфтааст, аз ин миён 101 садама ва тасодуф бо ширкати пиёдагардон сурат гирифтааст, ки дар натиҷа 35 нафар ҷон доданд. риоят накардани қоидаи ҳаракат дар роҳ, беэътиноии ронандагон ба ҳуқуқи пиёдагардон аз сабабҳои маргу мири зиёд дар роҳҳои Тоҷикистон гуфта мешавад. мақомоти Украина мегӯянд, дар натиҷаи зарбаҳои мушакии Русия дар шаҳри Одесса ва вилояти Донецк 6 нафар кушта шуданд. фармондеҳону мақомот рӯзи 14 июн гуфтанд, дар ҳамлаҳои субҳи имрӯз дар шаҳри Одесса 3 кас куштаву 13 тани дигар маҷрӯҳ шуданд. дар хабар омадааст, Русия бо истифода аз мушаки калибр ба чанд анбор, маркази тиҷоратӣ, як кӯдакистон ва мағозае зарба задааст ва мумкин аст зери вайронаҳо одамони дигаре монда бошанд. ба қавли фармондеҳони Украина, нирӯҳои онҳо аз миёни 4 мушаки калибр 2 тои онро маҳв карданд. рӯзи 13 июн дар зарбаи мушакии Русия ба як бинои 5 табақа дар шаҳри Кривой Рог 12 нафар ҷон доданд ва 13 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. дар ноҳияи шаҳри Нав, ки навори видеои латукуби хушдоман аз тарафи келин ҳаёҳӯеро барангехт, ҳар ду тараф ба додгоҳ шикоят бурда, якдигарро ба зӯроварӣ муттаҳам карданд. ҳарчанд моҷарои мазкурро хонаводагӣ гуфтанд, вале онро намунаи дигаре аз хушунату зӯроварӣ дар оила дар Тоҷикистон медонанд, ки ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ расм шудааст. зӯроварӣ на танҳо аз тарафи мард, балки аз тарафи хоҳарону модарон ба якдигар. дар барномаи хабариву таҳлилии ахбори Озодӣ, ки то 4 соат баъд нашр мешавад, гузоришеро дар бораи ин моҷаро ва аз забони худи хушдоману келин мешунавем. барнома соати 19 ба вақти душанбе ва 18 ба вақти Москав нашр мешавад. аз инро бозгашт ба канали моро фаромӯш накунед. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چه حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و می‌خواهید دیگران نیز بدانند، پس این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی با محیط نو، قصه‌های انسانی و سبق‌های حیاتی. Пётр Каримов, писари Ислом Каримов, раис ҷумҳурии собиқи Ӯзбекистон, модарандараш Татьяна Каримоваро барои тақсими ба қавли ӯ ноодилонаи мерос ба додгоҳ кашидааст. қарор аст шикояти Пётр Каримов, ки дар Москав зиндагӣ мекунад, дар додгоҳи яккасарои шаҳри Тошканд рӯзи 26 июн баррасӣ шавад. дар парванда номи Татьяна Каримова, ҳамсари Ислом Каримов ва Пётр Каримов зикр шудааст, аммо маълум нест даъво сари кадом мерос мебошад. Пётр Каримови 54 сола, писари Ислом Каримов аст, ҳамсари аввали ӯ Наталия Кучма мебошад. Ислом Каримов аз соли 1991 то дами маргаш дар соли 2016 Ӯзбекистонро раҳбарӣ кардааст.
як таҳқиқоти илмӣ собит кардааст, ки забони форсӣ ба гурӯҳи 10-гонаи забонҳое ворид мешавад, ки таърихи беш аз 3000 сола дорад. дар рӯйхати забонҳои қадимитарин, ки зинда мондаанд, чинӣ, санскрит, забони мисри қадим, шумерӣ, ибрӣ, юнонӣ, форсӣ, тамилӣ, итолиёӣ ва кореягӣ ворид карда шуданд. муҳаққиқон дар вебсайти омӯзишҳои байналмилалӣ мегӯянд, форсӣ беш аз 3000 сол умр дорад ва мероси адабии он дар ҷаҳон яке аз 4 сутуни адабиёти ҷаҳониро ташкил медиҳад. ба навиштаи муҳаққиқони ғарбӣ, дар ҷаҳон имрӯз 110 миллион нафар ҳадиақал ба форсӣ суҳбат мекунанд ва соҳибони ин забонро мешавад дар миёни сокинони Ӯзбекистон, Исроил, Австралия, Амрикои Шимолӣ ва Аврупо ҳам пайдо кард. ва ҳоло қурби асъор Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз 14 июн қурби 1000 рубли русиро арзонтар аз дирӯз, яъне 130 сомонӣ таъин кардааст. $1 амрикоӣ мисли дирӯз 10 сомонию 91 дирам ва 1 евро 11 сомонию 78 дирам мебошад. қурби пул дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад дигар бошад. ин буд сархати чанд хабари соат. 4 соат баъд барномаи хабарию таҳлилию ахбори озодӣ тақдим мешавад.